15 январи соли 2022 тахминан соати 19:20 дақиқа ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Camry Муъминов Муҳиб соли таваллудаш 1980 сокини шаҳри Исфара ҳангоми ҳаракат дар километри 8 роҳи Исфара кӯчак аз удаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба қафои автомошинаи тамғаи КамАЗ ки таҳти идораи ронанда Охунов Мирзо Солим соли таваллудаш 1985 сокини шаҳри Хуҷанд қарор доштааст бархӯрдааст. баъдан мошини Toyota ба қисмати қафои худ ба самти муқобили ҳаракат баромада дар ин ҳолат ба автомошини тамғаи Доланд ки таҳти идораи ронанда Қаюмов Алишер соли таваллудаш 1987 сокини шаҳри Исфара ба роҳи худ ҳаракат мекард бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири автомошини тамғаи Toyota Camry Почоев Зафар соли таваллудаш 1984 сокини амин шаҳр ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ронандаи автомошини тамғаи Toyota Camry Муъминов ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. оид ба ҳолати мазкур таҳқиқот идома дорад. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд.